салом дӯстон, хабари асосии имрӯз барои ҳамаи тоҷикон ин мавқеи нави Тоҷикистон рейтинги FIFA аст ки ман ҳам андешаҳои худро мехоҳам баён дорам. Хайрат ки баъди ҷоми Осиё 2023 дар Қатар мо ҳам ном пайдо кардему ҳам шӯҳрату мақом. Мунтахаби миллии мо бори аввал шомили топ 100 миёни дастаҳои футболи ҷаҳон шуд ки инро барои ҳамаи мухлисон табрик мегӯем ва аҳсан ба футболбозони тоҷик. Пештар дастаи мо дар зинаи 106 буд ва акнун бошад 99 аст. Инам худ аз пешравии футболи тоҷик ва дастовардҳои он дар сатҳи байналмилалӣ мегӯяд. Дар бораи ин ва дигар хабарҳои муҳим аз видеои имрӯзаи мо маълумот пайдо карда метавонед. Дӯстон, футболи бошгоҳӣ дар ҷӯшу хуруш аст ва моро то рақобатҳо интизор мебошанд. Лидери премер лигаи Англия Ливерпул ба меҳмонӣ Брентфорд меравад. Манчестер Сити баъди 4-4 дар Лондон кӯшиш мекунад дар Этиҳад Челсиро шикаст диҳад. Барселона барои 3 хол гирифтан ба меҳмонӣ Селта меравад. Реал Мадриди мағлубнашаванда қувваи худро бо Райо Великано месанҷад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастҳо тайёр карданд? Тамошои рақобатҳоро бо 1x бозам ҷолибтар гардонед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. мавзӯи дигари ҷолиб барои мухлисони футбол ин албатта ки поёни сериалҳои туркӣ ё худ қиссаи 1001 шаб аст. Дар футбол он қадар корҳои дурбадарозро як замон Неймар гирди худ тоб медод, вале 2 сол аст ки Мбаппе сари ҳамаро гаранг кардааст. Ҳарчанд ки фаронсавии чаққон ҳарсола мисли малахак хона созам ҳеҷ не ки ба Реал равад, нав рафтанӣ мешавад ки боз дар Париж пули калонтар ваъда мекунанд. Мисли он кӯдаке ки нав гиряро сар мекунад ки бо чупачупс оромаш мекунанд. Хулоса ки ин эркашавӣ ва кӯдакбозиам ахир анҷом меёбад, зеро Фабрицио Романо аллакай хабар дод ки Мбаппе аниқ тобистон аз ПСЖ меравад. Ин мардаки гуфта бошад, значит ҳамаи чӣ мешавад. Мбаппе ба президенти ПСЖ Насир Ал-Халайфӣ гуфтааст ки тобистон чун агенти озод аз дастам меравад. Пеш аз ин гапҳо бошад, мегуфтанд ки Реал аз порсола пули камтар медиҳад ва ба хешони Килиан писанд нашудааст. Реалро ҳам фаҳмидан мумкин аст. Ҳар сол пула тайёр мекунад ва футболкаҳоро ба номи Мбаппе печат мезанад, вале ӯ фан карда намебиёяд. онҳо ҳам дигар ба Мбаппе зор нестанд. худи бобои Пересро ҳамин Мбаппе бо нозунузаш давлендор карда буд. аз тарафи дигар нав Мбаппе гуфт ки меравам, газетаҳо ҳам сразу кора сар карданд. Индепендент мегӯяд ки ӯ ба Арсенал рафтанӣ буд, вале он ҷо ба хотири вайрон нашудани корҳои меросии Анри системаи молиявиро вайрон карданӣ нестанд. фикрам ҳамаи ин гап аст. Арсенал ки 2 танга ба зур аз киса мебарорад, аз куҷо дилу гурда пайдо мекунад то маоши якмоҳаи Мбапперо диҳад. хулоса ки Мбаппе баъди оне ки пулҳои шайхонро даровида барои рӯзи мабодо пресс кард, нав ба қадри ормонҳояш расид ва акнун пойлиш тарафи Мадрид медавад. Дар Лондон бошад, Тоттенхем ба самти бозингари ҷавони Челси даст дароз карданист. Пастекаглу мегӯяд ки бозии Конор Галахер ба стилаш сахт туғрӣ мегирад. Агар Челси бо ӯ шартнома дароз накунад, Тоттенхем ҷон гуфта ӯро мегирад. Конор аслан дастпарвари академияи наврасони Челси буда, дар ин тим аз 6 солагӣ бозӣ мекунад. моҳи марти соли 2017 аввалин шартномаи касбӣ бо лондониҳо навишт ва соли 2021 бошад ба иҷораи яксола ба Кристал Пелас рафта буд. ин ҷавони 24 сола аслан дар бозор серхаридор буда. 1 сол пеш Эвертон ӯро бо нархи 45 миллион евро хариданӣ буд, вале ӯ нарафт. Ньюкасл ҳам дог аст ки ӯро бихарад, вале ӯ то ҳол интизори шартнома бо Челси мебошад. ҳарчанд ваъдаҳо ҳам бошанд, вале ягон кор дар ин самт то ҳол пеш нарафтааст. баъди 1 сол муҳлати шартнома бо Конор тамом мешавад ва агар кор чунин резинка шудан гирад, аниқ Тоттенхем тобистон даст ба кор мешавад. дар Бавария бошад, баъди 2 бохти пайдарпай ҳама сайрвайронанду ҳар кор шуданаш мумкин. Баварияи даҳшатафкан чӣ тавре ба ҳамагон маълум аст. аввал аз конкуренти асосӣ дар чемпионати худӣ 3 голи беҷавоб хӯрд ва баъдан боз дар Рим ҳам зери оби хунук монд. вазъият ба дараҷаи туруб аст ки Мюллер аз қар ҳамаи гапҳоро гуфту Саниам ғайбатро сар кард. манзури гап ин ки 2 пояи стули таги Тухел аллакай шикаста шудаанд. агар мабодо дар Лигаи чемпионҳо пурра боидиям, пас пояҳои стули Тухел аз бихаш мешикананд. акнун бошад гапу хабар он аст ки Ханс Дитер Флик метавонад ба Бавария баргардад.
Флик ҳамон нафаре ки бо Бавария дар солҳои 2019-21 чӣ ҷоизае буд ҳамаашро гирифт, вале як ҷанҷол бо президенти даста Ули Ханес ҳамаи корро вайрон кард. Ханс Флик ҳам аз даста рафту проблемаҳо зиёдтар шуданд. Акнун бошад чӣ тавре мегӯянд Ханси Флик ва Ули Ханес оштӣ карданду мураббии 58 сола метавонад дар шаҳри Мюнхен боз мураббӣ шавад. Ба фикрам кори Тухел агар чунин бошад ӯ долга намеравад. Ханси дар наздиктарин фурсат метавонад бо зиёфат камбеки бо нусрат кунад. Ахиран заҳмати бозингарони тоҷик бо роҳбарии Эйнштейни Муйҷингала аз худ самар дод ва мо на самом деле ба қуллаи баланд баромадем. Чӣ тавре мегӯянд, мо аз қуллаҳои баландем ва ба мо пастӣ намезебад бародар. Хулоса ки мақоми 99-ми тими миллӣ худ дастоварди тарихӣ буда, бори нахуст дар замони соҳибистиқлолӣ ин ба даст омад. Ин ҳам албатта аз дастгириҳои беназиро дар самти футбол мегӯяд. Бо пайдо шудани чунин натиҷаҳо ба умед метавон гуфт ки бо чандин чеҳраҳои таланти футболӣ дар ватан баҳри ояндасозӣ ба майдон меоянд. Агар ин мавқеи нави худамонро ба кишварҳои Осиёи марказӣ қиёс кунем, танҳо Узбекистони Чин аз мо болотаранд. Узбекҳо дар ҷои 66-мон ва Чини бузург дар мақоми 88-ум ҷой гирифтааст. Қирғизистон дар ҷои 104-ум аст, то ҳатто Қазоқистони бузургам аз мо як зина поёнтар аст. Туркманҳоро бошад тамоман дар ҷои 141-ум метавон ёфт. Агар афғонҳоро дар рейтинг кофтанӣ бошад, онҳо дар ҷои 158-уманд. Гапи охир ин ки пеш рафтан дар рейтинг аз Қазоқистон ки футболаш дар Аврупо на ба ҳамаи ҳамсоягон муяссар мешавад. бовар дорем ки дар рейтинги ҷаҳонӣ мо аз ин баъд боз ҳам болотару болотар меравем. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.